Салом. Ҳо, макарон кардестам. Пеш треза рафтам, интернет мурд, чӣ шуд, чо кард намедонам. Хонаи 250,000 сомон. ҳамина хубтараш ман хол даст медаги хубу. Бинен чӣ хел макаронҳо хушрӯ мешаванд вақте ки вай мекунем, сирх мекунем шуна рӯғанда. Бо интернет мурд чӣ вақте ки гирифтам. Мана макарони аввал равғанда сирх мекунем. Вақте ки ман Тоҷикистон омадам, баъд ҳамин хел макарон кардестам аку. Беҳад мана маҳсул шуда. Ба маза мешавад. Макаронҳо хел об намешавад вақте ки обда меандозӣ, мезушем шуна. Хел оби безир намешавад. Сахта ки хушрӯ меистад. Ҳо беремон кардем. Ҳо мо Тоҷикистонда. Ҳо саҷид рафта кози момош рафтан ки биёрамша аз саҷид гуфта. Хел камтар сирк мекунем шаву баъд дигар чизе меандозем. Камтар авлобшо паст кунам ки то ки насӯзам. Наҷида пиёзои ма ҳамаша вай карда мондам, майда карда мондам ки вақти эфирда майда накунам. Сиёвуш хоб аёди. Авай шахар-шахарда мегӯм бедор нашавад. Хона қимат. ҳой, Тоҷикистон дега гирифтам. Моз ямихал Тоҷикистон амихал дего бисёр шудагӣ. 1001 намудаш. Дег, сковородка, ҳама чиз. Салом. Майдаш картоен? Не, рӯған рафтанша. Рӯған чиқа бисёртар андозем, қа ба маза мешад. Сирхи хушрӯ мешад. Фақат тез мекопиша ки то ки ҳамаш як хел сирх шаванд. Агар не ба як хелаш суд сирх, як хелаш сафсафед мешад, накопишона тез-тез. Болгари сирхшам резем. Газ. Плита свети качука. На ҳоз фақат газ качи кор мекунам. Барои ки газ нахтар, тезтар, тез ҳама чизедам сирх мешад, тез авқат мепазад. Плита качи як соат. ҳам свет бо қимат шудаг ай моҳи сентябр Тоҷикистонда. ҳо, инстаграм дорам. Арзанда инстаграм. Макарон, пиёз бо мана болгариёи сирхшам андохтам. Раҳмат. Ёд кардем, чӣ ба ёд намекардем? Салом. Майли, картоен. Салом. марҳамат намоед. адресҳо нависондагӣ поёнда. На, худо ба шукр ҳама сиёвуш хоб аён. Нилуфар саҷик даози ай саҷик мебиёранша момош. сабзиёшам андозем. кор дорам, ман бекор нестам, ранги шумо барин. Салом. ҳатман нишон метиҳам, вақта шавад ҳатман. назида гирифтагим. сиёвуш бачам. Салом.
Lagan tortgiriye ovardیم. Tojikistonda neskолько laganda bor, men girifta ovardim. Mana xapa matavay. Короче, имрӯз ҳаво безеб, интернет суст барои ҳамин. Макарон тестем мана. Ман мактаби гимназияи шаҳри Чкаловска тамом карда будам. Салом. Ман бисёр мактабҳои хондагӣ ҳастам. Ҳам мактаби Душанбе, чандта мактаби ҳамин Чкаловска худаша. Ман таваллудам 93. Салом. Шумои ман калонем чӣ? Раҳмати калон. Хоҳар будам. Марҳамат, вале напухтестам, ку тайёр шаванд ва марҳамат намоем мегӯем. Хай ҳозир биромадан гирем, то мебием ки аллакай тайёр меша. Охи иқад накобиша баъд вай мешавад. Макаронош як хелаш сухтагӣ, як хелаш сафедак мешавад. То ҳамин пиёзошу ҳамин ваёш сирх шудана. Макаронаша ҳамин мебинем зия худаш маълум мешавад ки аллакай сирх шудаги макарон. Баъд пиёзу, болгарию, помидору, сабзишаю, картошкашу ҳамаша якбора андозӣ мешавад. Ҳамсоя мо кӣ бошад? Ай панҷаки. Салом, раҳмати калон. Шавҳарам ҳозир нестанд ки ҳамин хел макароноя пухтестам хӯрам. Меё Россияда худашон чизе паза накӯ. Салом. Нилфар ай саҷик омадеста кати момош? Сиёвуш хоб ай. Нилфар ай саҷик оз момош кати мебиёяд. Кани аллобша паста кунам, картошкаша майда кунем. Бо ман чеснокам май кардам, чеснокшам андозем. Ози наме майда кунам, бо салода ҷавоб месиям. Ози хунукӣ чеснок бисёртар меандозам хӯрокода. Ҳамин хел худаша уқа намехӯра ҳечка. Нилуфар бисёртар намехӯра вообще. Ҳай барои авхода меандозам ки то ки камтар бойда шавад. Картошкашам шиде. Кани савол бисёр шуд. Мана картошкашам майда кардем, андохтам хел гул чеснок ба мазза мебурад ки кани ҳар рӯз видео майлш мекунам.
майлаш тайёр кунанд. Ҳама хӯроки осон макарона сирх мекунӣ, ҳама чиза боло ба боло меандозӣ, об мерезӣ, тамом. Макарон, пиёз, болгари, сабзӣ, чеснок дошта бошем чеснок андозем, помидор дошта бошем помидор андозем, картошкашам андозем. Як ҳозир ҳамин тез салат кардем. Мо дадам шуд як сатлича майонез оварда чанд намуд салат кардем. Салатҳои бамазза ва як кати лаблабу, кати лубё, кати ҳатман якташа видео кардагӣ ҳастам, неҷне ки монтаж кунам. Аёдам мебурад фақат. Ва номашиш бигӯм. Якта видео ҳаст ҳамин саволатанда ки барои чӣ ҳам ману ҳам Нилуфар номамо як хел. Видеош ҳастам, хел нависем, мебурояд. Бале, номи манам Нилуфару, номи духтарчагам Нилуфар. Намедонам барои чӣ хира нишон додиста. Барои ҳамин ман ҳозир макароне ки пешвақт мепухтум, макарона сирх накарда меандохтам обашта. Ҳозир ихел намекунам, ихел мекунам. Ихел бамаззатар. Не гӯшт намеандозам ин макаронда. Ман умуман макаронда гӯшт намеандозам. Дар назари ман ҳамихел ба гӯшт кунӣ, бегӯшт кунӣ, ҳамихел як хел. Имрӯз бегум ку рафтам гӯшт харидам, гуфтам ки шӯрбо кунем, бочамшон гуфтам ки не макарон кунем, барои ҳамин. Номи хӯрок макарон. Макарон палов. Манам макарона нағз мебинам. Тушонка обашда андозем пухтараш. Якам хел андозен сирх кунем, кани бинем чӣ хел мешавад. Обашда андозен, ба фикрам нағзтар мешавад. ҳама хел агар рости гап гӯшт кати ягон бор накардам, ба фикрам нағзтараш ки аввал гӯштро сирх карда макарона андохта сирх кунем, якам хел макарон кати андохта сирх кунем. Ҳам хел бамазза мешавад. Ази камтар газа баланд кунем, то ки ҳамаш сирх шаванд хушрӯ. Баъд обша меандозем. Эй Гулнора, охи номерота мегӯм ку планшетда нависондагӣ будам. Як рӯз Нилуфар кати бачаи қасмиклам кати чишта ҳамаша полнисти программаҳош кати суратҳош кати видеоҳош кати ҳамаша удалит кардиям. Барои ҳамин вай Зайнураям номерои тираков теста будак. Номерот ҳаминҷо навис, ман скриншот мекунам, бо удалит кун тез. Ё ки ягон комментарияҳода навис. Биёин марҳамат. Макарон бирём. Ман ҳамихел чӣ мегӯям хуштоманам гуфтам ки ҳамихели пазем. Ба ман як бор гуфтам бинам ки очамшон гуфтам ки моям ҳамихели макарон ҳозир мепазем. Баъд ҳамихел вай маҳфуз шуд. Ҳозиро ҳамихели мекунам. Салом. Чиба наметобад? Интернети мо безеб бошад ё ки ай шумо? ҳамихел бисёре номои баёшон бачаҳошон кади ё ки телефони шавҳарашон кати медироянд барои ҳамин. Мегӯям ку хуштоманам якум бор ёд додам ки чӣ хел кардан дар кора. Дилсад ин Зайнура набошад? Салом. Нилуча мегӯям худи ай сайдик мебиёд, очамшон сайдик рафтам оварданин. Салом. Кие наганин Дилсаид Гулнорае мешиносен? Не, ҳоли рафтанӣ нестем Россия. Раҳмат. Сиёвуш гуворода хобай. Нам ҳаявай хобондаму тесо макарон пазим.
мехом ки ҳамаш хушрӯ жарид шаванд, баъд ба мазза мешавад. Агар ки хушрӯ жарид накунишона як қалош об мешаванд, баъд безеб мешавад. махом ягон шиносед. Салом. имрӯз Тоҷикистон ҳаво хунукам хел берун шамол безеб, ҳаво гирифтагӣ, боронӣ нестам, ҳаво гирифтагӣ. ман моҳи май буд бача кардем, 30 май буд. раҳмат. нақшаҳо ҳоли нақша ҳечи пака хона даштан, фақат садикравӣ, биёӣ, ҳамин корҳо ҳастанд. нақшаҳо фикрда ҳасту, лекин ҳоли имконият нестай, сиёҳуш майдачаҳай барои ҳамин. макарон амхел килоакӣ харида овардагӣ буданд, аммо якум бор омадагӣ мо ҳаваё ҳай ном надоштам килобай гӯем. салом. Не, ман якта худам ако дорам, тамом. салом. зурку. мо Тоҷикистонда. мо 24 апрел ба Тоҷикистон омадем. салом. комментарияҳои маҳкам кардагӣ ҳастанд ки то ки ҷангу ҷанҷол нашавад бисёртар, барое ки одамо бисёртар хел шудан, баъд гуфтам ки хубтараш маҳкамшон кунам. не, хеле намеша об меандозем, шояд бо мулоими хушрӯ мешавад. او قصب سرخی خیلی سیپسیار شدگی نیستم. ولی با این سرخ میکنن شما. من هم خیلی یک بارامی روغن ده هم خیلی سرخک شد، من سرده دیگه ویوش انداختم. الا پاستا یو قبلا نیسته. رحمتی کلان. نفهمیدم چه خیلی گازو تیار داریم؟ ما رفتیم، ما اومدیم تاجیکستان. کار حالی شوهرم میگن که تو حالی کار معلوم نیست، گیم کار برآمدن. حالی سیاوش مایده چای میگم که با وقت پیدا میشه کارم برویم، اگر وقت پیدا میشه حتما ویم میکنیم، ویدیو هم میکنیم. حالی من این دکه آب اندازم. من یک استکان میاندازم، میبینیم که همین منم خیال میکنیم که تا که همین مکرونه همش تگی آب شوند. من زی کم مکر که دیگه اندازم. نقل تدشتسی. نمک میاندازم شوزی. نیم قاشق نمک میاندازم. خیلی کم تر دیگه اندازم، کم نمک نشود. من فقط اوقات پزم بسیاری میگم که خوراک شما همش کم نمک. کریشکش کنده. من خالق کریشکش پوشیدم، میمونیم شکل دم خرد. الوش پاستا کردم، من خیلی تمام که
Mana berun bibinin chı xil shamol. Ayvay taraf tarasham, ayvay taraf balkon. Ama moshina shuna inja ovardam onjan. Bibinin chı xil berun havo giriftagi. Ha, Rossiya ham xil. Xunuk megun hama. Ha. Chiba namidim man uqadim, lekin man davay nest chiqilgim. Jak dixtar bidan nabdan. Man uqa ahmiyat nadadam. Chi savol doshtin Safiya Davlatova? То ҳамин пухтанаша бинен макаронаш пухт уже меша, ҳамин обаш хушк меша, тамом уже. Ки худша реклама кардай? Раҳмати калон барои лайк. Макарон кардем. Не охе. Куҷош сӯхт макароно? Не, кани Тоҷикистон то гази давлатӣ куҷода ҳаст? Вай баллон кати, ҳама баллон дорад. Ки худша нишон додай? Мо донишгоҳи вай Душанбе коммерческий. Чиба ин касе агар хештабораш кам бошад, ҳеҷка набошад, агар ҳаваё фақат ютуб медирон ва видео мекунану прямой эфир мекунану хештабош бисёр модам. Не, тагаш вообще намечаспад. Манам хел ҳатто ош мекунам, ош намечаспад. Ягон қатра сковородкашам ҳам хел вообще намечаспонад. Зӯрманда мағбул шудам. Ман ихтисоси мо коммерческий донишгоҳи Душанбе вай банковский дел хондагӣ. Салом. Малеш дӯст мешем. Нафаҳмидам, газо хӯрок мешавад чӣ намудааст? Нафаҳмидам. Ранги мо ош дам мепартем, хе сарпӯшаша мепӯшем, тамом. Не, ман додар не ако дорам, бали зан доранд. Якта бача доранд. Муслим мегум ку видеоға даҳавай ҷиянам. Ман хондастам, ман ҳамин 5 дақиқа ҳамон дегда об андохтаму сарпӯшаша пӯшондам. Ҳамин вақта ман камтар сообщениёда ҷавоб надодам. Ман ҳамин хел мехоҳам ки то ки ҳамин хел эфирода хӯрок ягон чӣ пазем мехоҳам ки то ки одамо ҳавасманд шавад, интересни шавад, то ки масалан барое ки ман ҳама вақт мана ҳамин хел як точкада меистаму саволода ҷавоб месиям, барои ҳамин ва бисёрҳо мегӯянд ки худтона нишонсем. Барои ҳамин ман мегӯям ки хубтараш худман нишон надиҳем, ягон хӯрок тайёр кунем ҳамроҳ, нақстара. Ош нестай, макарон. Биринҷ қимат шудагиай. Чӣ ба хира? Начальник погодасозем. Аха яко одамо бегапи хунук наметонанд ку. Барои чӣ шавҳарама дӯст намедоштам? Шумо як куҷо медонед дӯст доштану надоштани мана? Салом. Сабзиам дошт. Кӣ гапои безеб мезанад? Ҳамин хел касе нахоҳад тамошо накунад, маҷбурӣ нест. Ки каседа интересе набошад. Не ки вай одамо ҳамин хел ҷанг мехоҳанд, ки ҳамин эфирода ҷанг шавад, ягон гап шавад. Ақафои ҳамин хели чизо. Салом. Ҳамин хел касе нахоҳад тамошо накунад, маҷбурӣ нест. Ки каседа интересе набошад. Не ки вай одамо ҳамин хел ҷанг мехоҳанд, ки ҳамин эфирода ҷанг шавад, ягон гап шавад. Ақафои ҳамин хели чизо. Салом.
ҳоли ман ҳамин хунукиш дега ҳоли плита нахаридам. Озям фикр дам ки рафта ягон плита харем, барои ки хунук дарак шуда монда. бо Нилуфаршон набиёд, дар маҳкам тақ-тақ карда истанд. ҳамунҷое хондам. Лекин мегӯянд ки кондитсионерам беҳад нағз кор мекунад. Вай эконом мегӯем. Уқа свет намезанад мегӯянд, бо намедонам, хайр зимистон шавад канӣ мебинем. Не, гапошро гӯш намекунам. Намедонам ашмо мурдак чи як бор аввалашда мурд, бо гашта дар гирифта. Салом, раҳмат, нағз, Нилуфарам, Сиёвошам, худо ба шукр. Шумо созен? хуштоманам ман нишон наметиҳам. Значит, вай хуштоманам намехоҳанд ки ман нишоншон диҳам, барои ҳамин. Хуштоманам калонсол. Не, ҳамин Тоҷикистон ҳамин дега харидам. Оғоз ҳамин хел дегаҳои бисёр шудагиянд Тоҷикистонда. Мегӯям ки бо навзош мехоҳам бо яксари дига майдачиша гирам, барои ки вай калони бад аст барои мо. Барои чӣ кати хуштоманам зиндагӣ намекунам? Хонаи худмо ҳаста охир ва ё хонаи худшон. Ман таваллудам 93. Не, ҳоли наомада, вай интизор. Ман ин балкон омадам ки то ки интернет нағзтар шавад. Дарак шуда мондам ки то ки тақ-тақ шавад агар шунавам. Да, макарон йиди. Намедонам чӣ вай фақат леноботиҳо сурх мекунанд мегӯянд. Майлаш, марҳамат намоед, меҳмон шавен. Здравствуйте. Мо 2 нафар. Худо ба шукр соз. Шумо созен? Здравствуйте. Ман рости гап ягон ҷода як 2-3 моҳ кор кардам банки Амонатбанк, охи Агробанкда тамом. Агроинвестбанкда кор кардам як 2-3 моҳ тамом. Баъд рафтем Россия. Макарона руған андохтаем, макарона сирх кардем, баъд пиёз, болгарӣ сирх, фарқаш нест чӣ хел болгарӣ. Болгарӣ помидор дошта бошем, помидор андозе ман надоштум, наандохтам. Сабзӣ вай бо картошка, намак, тамом. Об меандозем, дам мепартонем, тамом. Вай. Нилуфар омадатона. Мана Нилуфар омада. Ҳама Нилуфарро пурсидест, кани Нилуфар, кани Нилуфар. Мана Нилуфар аз садик омада. Куҷо? Биё ман курткачаша кашам охе. Сиёвош спит. Биё ман курткачаша кашам, кати шапкачаш. Инҷа истед. Да, спит мана. Вай, садик чихи қап инҷаша. Вай, садик да торт додиян. Вай, чӣ хел нағз. имрӯз торт хӯрдиян шумо садик да Нилуфар? Торт вкусненький буд. Вай.
Muallimаш торт овардаш ҳаминда. Да. Бо чӣ? Собака чух мекунем. Собака чух-чух мекунад. Бо чӣ? Просто Кроликое диден шумо? Белый кролик овардиан, момош? Садикда. это морковка. Морковка додин? А черепах спит тоже. Черепаха спит вот так. Ана Севуша бедор кади. Ана. Ана меха. Ман куҷо кадом савол дадим ба ёдам нест, тамошобино нигиронин. Не, отопление надорад дома. Лекин ҳози душанбеда сар кардистан. Мегӯям вай отопление кардистан, батарея кардистан, часпондистан. Навз. То подвала меовардиян, баъд ай подвал хитон турбаю батарея ҳамаша гирифта мебуровардаен то хонатона. Ҳавай гӯен ягон одам ҳаст ки шаварашро шум бинад. Салом, салом. Инҷа даку очамшон, дадамшон чикалста, хусурхуштоман чикалста барои ҳамин. Ман нагуфтам ки мо душанбе, лекин ман нагуфтам ки мо душанбеда зиндагӣ мекунем. Душанбе нарафтам, барои ки мо рафтанӣ будем, мо панҷакен рафтанӣ будем, душанбе рафтанӣ будем, лекин нарафтем, барои ки шавҳарам омада инҷа хона гирифтем, ремонт, ҳама чиз, вақт умуман нашуд. Очамшон нам омадан Сиёвуш бедор шуд, Сиёвуш кати шиштян. Ҳамин хел, манам 180 сомон вайфай месупурам, неки уқа соз нестай. Салом. Это на таджикском языке. Шумо чӣ фикр мекунед ки ман пеши хусурхуштомонам намерам, хизмат намекунам, корошона намекунам? Чӣ ҳамин хел наистесен? Ҳамин дека ман рости гап 320 ёки 220 сомон гирифтам. Вай, ҳамин Сиёвуш бедор шудаю? Бедор шуда паш омадаю? Вай, Сиёвуш бедор шудаю? Ай худо. Кто маленький? Сиёвуш. Сиёвуш маленький? И миленький. Миленький? Пушистый. Бо пушистый, да. Сиёвуш пушистый. Соат 5:30. Оста. Маленький. Мальчик. Нак. Салом. Наз, худо ба шукр, кӯдакам ҷа шиштаем пеши кӯдакода. Салом, Нилҷон, наз нам ай садик омадаг момошкати оста наҷумошаха. Хе пульта биёр ман ваеш мону. Монаҳа пульт. Да. Вот на пульте. Да, чӣ ба саломи ҳаммада ман салом гуфтаистам. Камтар дертар дия. Кӯдако кати барои ҳамин. Салом, соз. Мам, ина канда кунди. Мам, ина канда. Охи ман ранги апай хосият бар ин хел гапдони тез гап мезадагӣ нестам. Че канда? Канда шудаём. Муслим. Салом. Муслим. Торти сказка? Намедонам, навшинестам. Не, ман Россияда не, Тоҷикистон омада. Рецептша видеода ман ҳамин эфира сахранин мекунам, баъд бинен ба ҳазур чӣ хел мешавад. Пирог ҳоли бо ҷурғо пайдо шавад, баъд пирог мекунем.
Vay. Çok kadar bu. Bana koymayı şurada. Оқишмачиса вулдодин? Ман саволи шума ҳамаи аягла хондестам. Намедонам, ман саволи ҳамада ҷавоб додестам. Ака зимистонда намедонам ҳози хунукиш ҳоли наам аку. Як метр не ки намедонам ака хунук нест ки лабай. Бия дасташа гир. Намедонам. Нилуфар 3 сола. Салом. Саломат бошен. Спасибо вам. Ай садик омадак ба намҷа хулиганӣ кардестай, гапа гӯш накардестай. Ба шумо роҳи сафед Тоҷикистон омаданиян. Нилуфар омадакс. Видеои сахранӣ мекунам, ҳатман тамошо кунед. Нилуфар 3 сола. Раҳмати калон. خانه 3 خانگی 250,000 سومان خریدیم. نفر داد نزنین. سلام. شما ویدیوهای پیشتره بینین و میبینین شوهر منه. میزنم شوازی. میدی ماما پتی. خلیگانی که دستین و دستاشو بیننو. خیلی شده افیرده. همه هوشش وایده. افیرده برای همین لایک نیست. رحمت. من خود جان زندگی نمیکنم. من چکار زندگی میکنم. من این دوشنبه خودم. سلام. سلام. نه. سیاوش حتما نشان میتیم حالی 180 сомонаи моҳонаш бо пайваст карданаш хела пулай. нафаҳмидам палисос кашиш чия? нафаҳмидам. саломат бошен. салом. торт накардем. мегӯям ки торт охи ҳамин ваяш кремаш да ман фикр кардем ки чӣ хел крем ёбум гуфта. Сафия Давлатова, ман нафаҳмидам шумо. ман вай дафъа аз комментариятона хондам, гуфтам саволтон чӣ? Бо нависед ки ноумед саволтона нанависондед. намефаҳмид чӣ нависондага. тарҷима ман номеканам якои хосият. 2016 Нилуфар. бутылка. насибои ҳатман нишон метиҳам. ман ҳамаqa odamam monam сообщение шумои кобум хубтара шумо нависен. не чем сета сообщение номед гуфта нависен. хубтараш якта я бор дига саволотона менависен тамом. ёки ман намедонам хел одамо ҳами хел ҳастанд ки ҳам хел гапо менависанд ки саволи ман ҷавоб надоден гуфта, лекин худшон ягон савол додагӣ нестанд. ҳамин рӯз сайдик рафтак Нилуфар. 5 моҳа шуд Сиёвуш. мултиваркада пухтагӣ ман бисёр видео ҳаста ки чӣ хел мултиваркада ман бисквит пухтагӣ ҳаста. қолин бояд.
Mana makaronim tayyor shud. Binin odash purra qoqishib. Kamtar دیگه istadi. بعد تمام. نه مثل من پاستا کردم ماکارونو. رحمتی کلان. الهام زندگی شما هم خیلی خوب شود همه وقت. زندگی هیچ که به پرابلم نیست. سلام سلام. اپای خاصیت کجا دادین شما؟ جواب دادیدم که سوالاتونه. 1 ساعت شد قریب که. سلام. نه حالی رفتنی نیستیم راستیا. نمیدونم همینجا دم پوشانم خیلی. ها کردیم ماکارون پلاف. همین بیلاین هم بسیار آدمی خوب، بسیار آدمی نازکن. سلام. رحمت خوب. شما چقدر سازین؟ خدا با ماست. سلام. نیلوفر. کی نصیب وقت شود حتما نشان میدم. سلام رحمت. سوال همه شما چی خیل؟ ویدیوش هسته ولی منتاج کرده نیسته. میگم که هوای گوین همه باید کودکی خودش داند. تربیه کودکی یک از کاری خیلی شما دارید خیلی که خودشون در محقوله همه خیلی ویدیو میکنن. کانالی و یا شما هم کانال کشوین هم خیلی تربیوی خواهین تربیوی ویدیو کردن نشانتین و یا هم خیلی شوخی هم خیلی وای میکنن. از اگر هم خیلی کانالو 1001 نمودش هسته هم من نمود زبانو ده هوای تماشا میکنن آدم ها هیچی نمیگون. آها سلام. رحمت امجا شتیم ماکارون پخته. انتظار که ماکارون تیار میشه. نیلوفر نصیب که شوهرم گویند که نشان میتیم. نه راستی رفتنی نیستیم حالی. سرت سفیر میشه اگرم خیلی کنی. نیلوفر خولیگانی کرده است. سیاوش کتی. من شیری قاق نمیتیم سیاوش ده. راست میگین اپی خاصیت. داد نزن. مولای یوتیوب راست میگه. نمی گفتم بسیار خوش رو مولاهای یوتیوب سر کرده. من ماکارون تیار شد. حالش روز نمیرد.
бинен ин хел ранги макароное ки об дамедушонӣ ку ҳама хел намечаспад. Ҳама хел ранги ош бар ин майда майда бисёр бомазза мешавад. ҳатман. Салом, раҳмат. Хуб, шумо созен? Духтаро бисёр инҷода. Ки монтаж карда метавонад? Ма ҳама видеоҳои монтаж карда мемонем. Апай хосиятам намефаҳмам одам. Мо аз хеле видеоҳо нав шудеста апай хосият. Барои ҳамин одамое ҳастанд ки ҳами хеле видеоҳои дигар забон кати тамошо мекунанд маъқулаш наёне ки агар ки мардуми тоҷиканд агар дараве хел гуфта. Манам вай заблокировать кардам, бо чӣ хел пайдо шуда номаша дигар карда даромада ман намедонам. Шумо Россиядаен? Сумайяи ман наистад. Агар шумо Россияда бошен, шумода нағз ман кайфи шумо мегум. Ҳама хел кардем, макарона сирх кардем. Ман ҳама хел сирх кардагиш манда бисёр маъқул шуд макарон. Ва ютуб дурои ҳама хел нависен ҳаст, мефаҳмонад чӣ хел монтаж кардан дар хӯ. Нагӯед, мегӯям ки ҳамин эфир бошад, ҷанг бошад, нағз, ҷанг набошад агар одамо далака неинтересни мешавад. Сираш ин ҳамин ки ҳамин видеоҳои нағз кунен, видеоҳои вай кунен ки ҳамин ҳичи не, фақат ҳамин видео кунен, ҳамин худаш ҳамин тамошобинон пайдо шудан мегиранд, видеоҳотон мебуранд ку. Ҳеҷ вай накунед, фақат видеои нағз кунен ва ҳаракат кунен ки видео кунен, ҳамин донен ки ҳамон одамода чӣ бисёртар шавқоварай, худи шумода ҳамон кор маъқул бошад, аз таҳти тил кор кунен ҳамон видеоҳотона одамо пайдо мешаванд худашон. Майлеш, салом. Нилуфар? Не, Нилуфар намебардора вай. Наметавонад бардошта. Вай гуворада бастагиай. Не, макарони спирал ҳаст ку, мясорубка чӣ хел мегузаронӣ? Майлеш, тамошобинони гиромӣ, инҷа хела савол буда. Ман равам аку макарон тайёр шуд. Сиёша айгувора кушом, дастархон партоем, ужин кунем. Ба ҳамаи шумо хайр, раҳмати калон шумода. Саволотонда бахшиш, касе ки агар ки успеҳ накардам ҷавоб доданда, бо ҳатман эфир мешавад, бо ҳам хел суҳбат мекунем тамошобинони гиромӣ. Якам хел эфирро беззвук карда монам, барое ки ман хел дидестам ки хелоя дигаришон каси бисёр нағз гап задестанд. Хайр ба ҳама. Раҳмати калон. Ман видео сохранин мекунам. Касе пурсид ҳамин макарона чӣ хел тайёр кардем? Мебинед. Насиб ҳатман вақт шавад эфир мекунем. Ҳам хел бо ягон хӯрокҳои нағз тайёр кунем. Раҳмати калон. Шумода ва иштиҳои таом.